дар замони соҳибистиқлолӣ дар баробари дигар соҳаҳо ба соҳаи роҳу нақлиёт ва таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳ таваҷҷӯҳи хуса равона гардида, бо бунёди роҳҳои ҷавобгӯ ба талаботи замон, нақбу пулҳои мошингузар барои коҳиш додани сатҳи садамаҳои нақлиётӣ замина гузошта шуд. ҳукумати мамлакат пайваста талош менамояд, то роҳҳо обод ва ба меъёрҳои замони имрӯз мутобиқ карда шаванд. Ин ташаббус имкон медиҳад, ки ҳаракати воситаи нақлиёт ва рафту омади шаҳрвандон аз самте ба самте бе мушкилӣ сурат гирад. Вале бархе аз шаҳрвандон бо амалҳои номатлуб ба вайрону валангор гардидани роҳ ва халалдор гардидани муҳити зист сабаб мешаванд. Ин тоифа мардум бо шиори ба қавли худам шоҳу таъбан вазир рафтор намуда, манфиати худро аз манфиати ҷамъият боло мегузоранд. Вобаста ба вазъи ба амал омада баҳри пешгирии ҳолатҳои вайроншавии роҳҳои мошингард ва дар ҳолати хуб нигоҳ доштани он, дар доираи амалиёти маданияти шаҳрдорӣ, ки аз санаи 25 май то 25 июни соли равон дар миқёси вилоят ҷараён дорад, аз ҳисоби кормандони шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ ва ротаи хадамоти роҳбонӣ дидбонӣ гурӯҳҳои корӣ ташкил карда шуда, дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров чорабиниҳои мақсаднок доир намуданд. Зимни баргузории чорабинии мазкур ва бурдани назорати доимӣ дар роҳ аз тарафи роҳбарият ва ҳайати шахсии шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ 31 ҳолати бепардаҳои ҳимоявӣ ё пардаҳои нимпӯш интиқол додани борҳои пошхӯранда ва 5 ҳолати ифлос намудани роҳҳои мошингард ошкор карда шуда, нисбати ронандагон тибқи моддаҳои 291 қисми 2 ва 322 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаҳои маъмурӣ тартиб дода шуданд. Аз ҷумла амалҳои ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Шамкан, рақами давлатиаш 1911 ВО02 Муъминов Ҳомидҷон Ҳаидбоевич, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Дадабой Хурматови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи КАМАЗ 5320 рақами давлатиаш 5502 СО02 Мусоев Саидбой, истиқоматкунандаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ронандаи крани борбардор, рақами давлатиаш 8430 ВＱ02 Бобокалонов Суҳробҷон Шуҳратҷонович, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ошкор карда шуд. Номбурдагон қоидаҳои ҳаракат дар роҳро дағалона вайрон намуда, нисбати моликияти давлатӣ хунукназарона рафтор намуданд. Ҳамзамон дар муддати баргузории амалиёти мазкур, ҳолатҳое аз тарафи ронандагони воситаи нақлиёт итоат накардан ба талаботи кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ ошкор ва ҳуҷҷатгузорӣ карда шуданд. Масалан, ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Toyota Verso, рақами давлатиаш 7700 Ёқубов Муминҷон Қобилҷонович, соли таваллудаш 1989, истиқоматкунандаи маҳаллаи 12 шаҳри Хуҷанд, барои ба талаботи кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ итоат накарда ҳаракаташро давом додан, нисбати ӯ протоколи маъмурӣ бо дастрасии моддаи 329 қисми 1 Кодекси маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон тартиб дода шуда, барои чораҷӯӣ ба мақомоти судӣ ирсол карда шуд. Самти дигари баргузории амалиёти мазкур, ин бурдани корҳои ташвиқотию тарғиботӣ бо намояндагони қишрҳои гуногуни ҷомеа ба ҳисоб меравад. Аз ин хотир бо мақсади ба саҳми аҳолӣ расондани мақсаду мароми амалиёти мазкур, коҳиш додани сатҳи садаманокӣ ва баланд бароштани маърифати ҳуқуқи иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ бо иштироки кормандони масъули шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар донишгоҳҳои олӣ ва миёнаи махсус, ташкилоту муассисаҳо, ҷамъиятҳои мусофиркашон ва истгоҳҳои охирини воситаи нақлиёт суҳбату вохӯриҳои судманд гузаронда шуданд. Дар умум зимни амалӣ намудани чорабиниҳои мақсаднок ва бурдани назорати доимӣ аз болои иштирокчиёни ҳаракат дар роҳҳо дар давраи 20 рӯзи сипаришудаи амалиёти мазкур аз тарафи роҳбарият ва ҳайати шахсии бозрасии давлатии автомобилӣ ва зершӯъбаҳои он дар шаҳру ноҳияҳо 19270 адад қоидавайронкуниҳои ҳаракат дар роҳ ошкор ва ҳуҷҷатгузорӣ карда шуданд. Аз ин шумор 25 ҳолати мастӣ ҳангоми идораи воситаи нақлиёт, 24 ҳолат рондани нақлиёт бе ҳуҷҷати ронандагӣ, 67 ҳолат бе рақами қайди давлатӣ, 2151 ҳолат таваққуфи нодуруст, 971 ҳолат гуфтугӯ бо телефон ҳангоми идораи нақлиёт, 4698 ҳолати рондани нақлиёт бо суръати баланд ва дигар ҳолатҳои қонунвайронкунӣ ошкор карда шуд. Бо пешниҳоди ин гузориш аз ронандагон ва иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ хоҳиш ва талаб карда мешавад, ки ҳангоми нишастан сари чамбараки рул ва гашту гузор дар роҳҳои мошингард худу атрофиёнро эҳтиёт намуда, дар доираи қоидаҳои ҷорӣ амал намоянд. Ташкил ва баргузории чунин амалиёту чорабиниҳо аз ҷониби роҳбарият ва кормандони шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии вилоят, зершӯъбаҳои он дар шаҳру ноҳияҳо ронандагонро ҳушдор месозад, ки талаботи қонунҳои амалкунанда қатъиян риоя карда шавад ва баҳри бехатарии ҳаракат дар роҳ ва коҳиш додани садамаҳои нақлиётӣ саҳмгузор бошанд.